Бо арзи салом, бинандаҳои азизу арҷманд, ҳаводорони ҳамешагии футболи тоҷик. Даври 24-уми чемпионати мамлакат байни дастаҳои Лигаи Олӣ ҳам ба поён расид ва имрӯз мо роҷеъ ба бозиҳои гузашта ҳарф хоҳем зад дар барномаи 90 дақиқа, ки мустақиман ҳамин ҳоло манзури шумо гардида истодааст. Ман Бобо Холмурозода ҳастам, ҳамроҳи ман коршиноси футбол Субҳон Хоҷамов дар студия қарор доранд ва хуш омадед ба студияи барномаи 90 дақиқа. Хуб, дӯстони азиз, ёдвар мешавем, ки бозиҳои даври 23-юм роҷеъ ба танаффусе, ки буд, дертар гузаронида шуд, вале баъдан бозиҳо дар даври 24-ум баргузор шуданд. Хуб, биёед, мутаваҷҷеҳ мешавем: панҷ бозӣ баргузор шуд. Истиқлол дар майдонаш дар дерби шаҳри Душанбе клуби марказии варзиш Артишро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод ва Хатлон дар майдонаш бо голҳои Сорбон Афғонов ва Парвиз Боқиохунов бар Исхата пирӯзӣ ба даст овард. Истаравшан дар дерби вилояти Суғд боз ҳам ба шикаст мувоҷеҳ шуд. Равшан бо ҳисоби 2-1 Файзканро мағлуб кард. Кӯктош ҳам бо ҳисоби 3-1 бар тими Душанбе зафар ёфт. Хуб, натиҷаи ғайриқаноатбахш ё худ ғайриинтизор, аниқтараш, ба назари шумо кадом бозӣ буд? Хуб, он натиҷае, ки шумо бовар надоштед, ки дар ин анҷом мешавад, дар ин давр. Дар ин ҷо ғайриинтизор аку ман гуфта намешавад, барои ин ки дар инҷа дар ҳақиқат Истаравшан, Хуҷанд ман хиёл карда будам, ки мумкин ки бозӣ мусовӣ анҷом ёбад, гарчанде ки Истаравшан дар майдони худ бозӣ кард ва ба мағлубият дучор шуд. Ҳамин камтарак нофаҳмо аст. Бале, хуб, ташаккури зиёд. Биёед, акнун шарҳу тавзеҳи рақобатҳоро аз дерби шаҳри Душанбе оғоз мекунем. Истиқлол дар майдони худ тими, хуб, клуби марказии варзиш Артишро қабул кард. Яке аз бозиҳои бисёр ҳам хуб. Ба назари ман, клуби марказии варзиш Артиш, ки аз моҳи июн ба бохт рӯбарӯ намешуд дар чемпионати мамлакат, ба таври як осон аз ҷониби Истиқлол ба шикаст мувоҷеҳ шуд. Шумо чӣ назар доред? Оё воқеан ҳам ҳамин гуна буд? Масалан, Истиқлол дар муқобили худ ҳарифи пурқувватро надид дар ҳамин рақобат. Мумкин ҳам хелеам бошад, барои ин ки мо аз ин бозӣ дигар чизро интизор будем, ки бозӣ дар як сатҳи зарурӣ, як сатҳи, гӯем ки, баланд мегузарад. Мутаассифона, ин тавр нашуд, барои ин ки дар дақиқаҳои 20-уми қисми аввал бозӣ уже 3-0 буд ва ман фикр дорам, ки дастаи клуби марказии варзиши Артишам ба ин гуна бозӣ тайёр набуд ва интизор набуд, ки ин гуна бозӣ, мисол, сурат мегирад. Бале, ҳолате ки бо даст бозӣ карда шуда аз ҷониби ҳимоятгари Истиқлол, ба назари шумо, ҳамин ҷо довар метавонист пеналти таъин карда? Дар ин як лаҳза. Бале, аз коргардон хоҳиш мекунам, ҳамин лаҳзаро бори дигар такроран барои мову шумо намоиш бидиҳанд. Ҳолати баҳснок, замоне ки ҳисоб 1-0 буд ва фоидаи дастаи Истиқлол ва эътироз ҳам буд аз ҷониби бозингарони тими клуби марказии варзиш Артиш ва метавонист ҳамин ҳолат. Биёед, мутаваҷҷеҳ мешавем, замоне ки дасти Зоир Ҷурабоев дар ҳаво буд, вале баъдан, бале, ӯ дасташро кашид, ба пушт бурд, аммо замоне ки тӯб ба ӯ расид, самти тӯбро баргардонид. Хуб, ин андешаи инфиродии шумо, вале дар мавриди ҳолатҳои баҳсноке, ки дар бозии Истиқлол буд, Истаравшан буд, мо рӯзи душанбе дар барномаи алоҳида ҳатман гуфта мегузарем. Дар ин ҷо ман фикр дорам, ки 50 дар 50 аст, барои ин ки масофа аз бозингар, ки яъне партоф мекунад, ва бозингар, ки дар ҳимоя аст, наздик аст ва ӯ фурсати дасти худро гирифтан надорад. Ва як дуюм лаҳза, ки яъне даст дар ҳамон ҳолате, ки ист аст, яъне в естественном состоянии мегӯянд, дар ҳамин маврид аст. Лекин як чизи дигар аст, ки тӯб ба дасти бозингар зада, яъне вай худро иваз мекунад, самти худро иваз мекунад. Дар ин ҷо боз агар аз мутахассисони ҳамин соҳа агар пурсон мешудем, ба фикрам, беҳтар мешуд. Хубтар мешуд. Хуб, мо ҳам гуфта гузаштем, дӯстони азиз, ки рӯзи душанбе баъд аз анҷоми бозиҳои даври ниҳоии Ҷоми Тоҷикистон мо атрофи ҳолатҳои баҳсноки бозиҳои даври 24-ум дар барномаи дигар ҳам суҳбат анҷом медиҳем. Хуб. Баъдан Истиқлол тавонист муваффақ шавад. Ба назари ман, ду голе ки футболбозони дастаи Истиқлол заданд, аз ҳолати стандартӣ буд: яке зарбаи ҷаримавӣ, дигаре зарба бо сар аз ҷониби Мишенка. Яъне заифии клуби марказии варзиш Артиш дар ҳамин ҳолат чӣ буд, ба назари шумо? Дар ин ҷо ҳар се голо аз стандарт зада шуданд. Дар ин ҷо ҳар се голое ки Истиқлол ба самар расонд, ҳар сешам стандарт аст ва дар футбол аксарияти ҳолатҳо айни ҳол аз ҳолатҳои стандартӣ зада мешавад, барои он ки ҳамаи дастот, яъне ҳимояро, ҳимоя карданро, мисол, омӯхтанд ва аз бозӣ гол задан хеле душвор шудааст ва ба ҳамин хотир онҳо бисёр нуқтаи зарурӣ бар ҳамин, яъне ҳолатҳои стандартӣ медиҳанд. Ва ин ҳам гӯем ки қадбаланд, бозингарои қадбаланди Истиқлол, онҳо дидем ки дар ин ҷо беҳад як маҳорати хуб нишон доданд. Дар як нуқтаи партофти ки аз он нуқта гол задан ҳам душвор аст. Не, душвор нест, барои он ки дар маркази майдон буд, барои ки озодона ва Мишенка ба самар расонд гол. Умуман, дар ҳолате ки Мишенка тӯбро вориди дарвоза кард, касе бо ӯ муқобилият карда натавонист. Дар ин ҷо, дар ҳақиқат, барои он ки дар ин дар ҳамон нуқтае ки Мишенка, яъне худаш дар ҳамон ҷо ҳозир дошт, дар он ҷо камтар ба он наздиктар бозӣ кардан лозим аст ва фурсати ба ӯ паридан ё ин ки, мисол, озодона тӯбро задан додан дар кор нест, ки барое ки ӯ қадаш баланд аст ва озодона метавонад ки тӯбро ба вориди дарвоза кунад. Бале, хуб, ба назари шумо, ҳамчун коршиноси футбол, ҳолати клуби марказии варзиш Артиш, ки 13 бозӣ бидуни бохт дошт, чӣ гуна арзёбӣ мешавад? Оё он ғалабаҳое ки даста дошт, муқобили тимҳое буданд, ки аутсайдер, миёнаҳоли ҷадвал буданд ва акнун бо дастаҳои топи чемпионат бозӣ карда истодааст? Дар ҳақиқат, дар ҳамин ҷо фақат маълум мешавад, ки тим чӣ гуна тим аст. Ва ман фикр дорам, ки дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳам яке аз тимҳои беҳтарин ба шумор меравад. Ва муқобили кӣ бозӣ кард? Муқобили ки чандкаратаи чемпиони Тоҷикистон аст, яъне дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё бозӣ кардааст ва як дастаи пурқувват аст ва дар майдони ки гӯям ки ҳамчун муҳит худро дар об чӣ хел ки ҳис мекунад, яъне ҳамин тавр Истиқлолам дар ҳамин майдон ҳамин тавр аст ва тайёрии онҳо доим дар ҳамин майдон аст ва дигар тимҳое ки мебиёянд, дар ин ҷо бозӣ мекунанд, ба онҳо душвор аст. Гарчанде ки ман чанд бор шоҳид будам, ки дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар майдони сунъӣ машқ карда истода буданд, лекин вай майдони сунъӣ аз ин майдони марказӣ фарқкунанда аст. Ман фикр дорам, ин ҳам таъсир мерасонад. Хуб, ташаккури зиёд. Бинандаои азиз, мо ҳоло фурсат дорем, ки бо сармураббии клуби марказии варзиш Артиш Амин Супонӣ, мутахассиси эронӣ, дар суҳбат шавем ва албатта имкон дорем, ки ҳоло бо ин мутахассис пайваст шавем. Алло, дуруд бар шумо, Амин Супонӣ, хушомадед ба барномаи 90 дақиқа. Ва ҳоло мегуфтед, ки даста дар кадом вазъ аст баъд аз ин бохте, ки дошт? Мо медонем, ки давоми чанд моҳ тими Артиш ба бохт рӯбарӯ нашуда буд. من سلام عرض میکنم خدمت شما، مجری خوب برنامه و همچنین کارشناس 90 دقیقه و سلام گرمی هم به همه بینندگان، علی‌الخصوص فوتبال دوستان عزیز. من در خدمت شما هستم. خب، من این بازی با استقلالی که ما انجام دادیم، به هر حال مثل بقیه بازی های لیگ هیچ فرقی نمیکنه و من به عنوان یک سرمربی تیم و مسئول فنی تیم راضی هستم. حالا نتیجه نه، ما خودمون آماده شدیم برای برد و در ادامه بردهای دیگهمون تلاش داشتیم و هیچ تیمی برای باختن به میدان وارد نمیشه. به هر حال ما هم کمبودی هایی داشتیم و نتونستیم ما از این فرصت ها استفاده بکنیم. من از تمام بازیکن راضی هستم. حالا کمبودی شاید در کار ما بود، یک مقدار ما از شرایط مسابقات هم دور شده بودیم. اون microcycle یا mesocycle ی که هفته به هفته تمرین، بازی، تمرین، بازی، ما تا قبل از این تنفس خیلی خوب بودیم. متاسفانه این هم تاثیر گذاشت. حالا بهانه نیست، ولی انشالله ما کوشش داریم تو بازی بعدی موفق باشیم. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Як суоли дигар ҳамин аст, ки ҳоло Субҳон Хоҷамов гуфтанд, ки дастае, ки воқеан ҳам ба ғалабаҳо идома дода буд, бозиаш дар ҳамин рақобат маълум мешавад. Яъне шумо чӣ назар доред роҷеъ ба ин? نه، خب هر بازی شرایط خودشو داره و بیشتر به تمرکز برمیگرده تا فنی. ما متاسفانه اون 5 دقیقه های اول فوتبال، 5 دقیقه شروع قسم اول و پایان قسم اول و همچنین قسم دوم، این 4 تا 5 دقیقه فوتبال اگر تمرکز وجود نداشته باشه، حالا اون تیمی که روبروی شماست، اون میدان، فضای ورزشگاه، نام اون تیم، به هر حال استقلال هم تیم بزرگ و قابل احترام در آسیا و پرچمدار فوتبال تاجیکستان، یک مقدار ما هم تو دفاع دو تا دفاعی خوبمون رو نداشتیم و بقیه هم خوب بودن، ولی یه مقدار جوانی دو تا از بچه‌هامون تو خط دفاع، متاسفانه اون عدم تمرکزه و اینو من میدونستم، به عنوان مربی میدونستم، ولی خب متاسفانه این فرصت رو ما دادیم به اونا. یعنی من اگر از روی کارهای تاکتیک، همونطور که کارشناس خوب برنامه فرمودن، استانداردی هم جزئی از فوتباله، نباید بدی فرصت رو. ولی یک مقدار ما رو بی تجربگی بچه‌هامون تو خط دفاع و به هر حال عدم تمرکز بود. اما در کل در جمع 90 دقیقه ما اون چیزایی که خواستیم کامل انجام نشد، ولی خوب بود، راضی کننده بود. بله، хуб، замоне ки бачаҳои шумо ба довар эътироз карданд, ду ҳолати баҳснокӣ дар ҳамин рақобат буд. Оё ин чиз шуморо нигарон накард ва фикр намекунед, ки ин чиз таъсирашро расонид? من خب خودم خصلتم اینه، هیچ موقع تو کار داورا دخالت نمی‌کنم. هیچ بازی هم شما اگر دیده باشید، هیچ موقع نه خودم، نه به دستیارانم، نه به تیم اعتراض نمی‌کنم. ولی متاسفانه تو اون بازی همین توپی که خورد به دست بازیکن شماره 6، اصلا مسیر توپ عوض شد. شما در 16 متر بود، اصلا مسیر توپ عوض شد. حالا ما یه قانون داریم، دست به توپ یا توپ به دست. و دست به اندازه یک توپ از بدن فاصله داشته. خب اگر بی تاثیر نبود یا نبود، پس چرا اون کرنر گرفته شده؟ خب یعنی پس تاثیر داشته، 50% همونطور که کارشناس فرمودن اگر داشته، پس این میتونست، اگر همچین حالتی در 16 متر ما اتفاق میافتاد، 100% اینو پنالتی میگرفتن، اینو کرنر نمیگرفتن. به هر حال چیزهایی در فوتبال دخیله، در یک بازی دخیله که من سبحانی فقط به مسائل فنیش نگاه میکنم. این موضوع به کارشناسان به هر حال داوری برمیگرده، ولی از نظر من که تو فوتبال میبینه و باید قانون فوتبال هم بدونیم، این مسیر توپ رو عوض کرد و میتونه اصلا نتیجه رو عوض بکنه. Бале، ташаккур. Ва мо медонем, ки барномарезии шумо ҳоло дар тими Артиш бисёр хуб аст, бозӣ ба бозӣ. Хуб, барномарезӣ баъд аз ин бохт чӣ гуна аст, чун Истаравшан ҳам ба бохт рӯбарӯ шуд ва шонси Артиш барои зинаи ифтихорӣ, яъне зинаи сеюм, беҳтар гардид? بله، ما هیچ مشکلی نداره. ما روز بعد از بازی ریکاوری کردیم، تیم رو برگردوندیم و امروز هم تمرین داریم. انشالله آماده میشیم برای بازی بعد و هیچ مشکلی نیست. آرامش داریم، اتمسفر تیم خیلی خوبه. اینم نکته رو من اضافه کنم، تمام مشکلات مالی خدا رو شکر حل شده، هیچ مشکلی نداره و ما یک تیم هستیم. تیم رو واقعا هم خیلی زحمت کشیدیم تو این همه مجموعه 5 6 ماه. جایگاه تیم جای خوبی نبود، ولی خب به هر حال ما کار کردیم، تیم اومد اینجا و شایستگیش هم داشت. Бале، хуб، ташаккури зиёд аз шумо. Ба тими шумо барор мехоҳем дар бозиҳои оянда ва бовар дорем, ки боз натиҷаҳои хуб ҳам барои дастаи шумо ба даст меояд. ممنونم از شما، لطف میکنید، خواهش. Саломат бошед. Хуб، сармураббии клуби марказии варзиш Артиш Амин Субҳонӣ буданд, ки роҷеъ ба чанд суоли мо ҳамин ҳоло ба таври мустақим ҷавоб гуфтанд. Воқеан ҳам баъзе ҳолатҳое аст, ки метавонад ба бозӣ тағйирот ворид кунад ва ин чизро ҳам бояд доварон дар ҳар бозӣ ҳис кунанд. Албатта, атрофи ин ҳолатҳо мо рӯзи душанбе дар барномаи баъдӣ гуфта мегузарем ва аз роҳбари департаменти доварон ва нозирон ҳам даъват мекунем, ки дар барнома иштирок кунанд ва атрофи ҳамин ҳолатҳо ҳам як фикрҳои худро баён кунанд. Бале. Хуб, бинандаи азизу арҷманд, дар идома боз як рақобати ҷолиб, диданӣ ва яке аз бозиҳое, ки таваҷҷӯҳ хеле ҳам зиёдтар буд, ин дар майдони Истаравшан Арена баргузор шуд бо иштироки Истаравшан ва Хуҷанд. Ду дастаи беҳтарин дар мавсими имсола бори чандум рақобат карда истоданд, Истаравшан ва Хуҷанд. Ва мо мутаваҷҷӯҳ шудем, ки чӣ гуна дастаҳои Истаравшан ва Хуҷанд дар майдони Истаравшан Арена бо ҳам рӯбарӯ шуданд ва ниҳоят тими Хуҷанд боз ҳам ғалабаи худро ба даст оварда тавонист бо ҳисоби 2-1. Ва он ҷо ҳам ҳолатҳои баҳснок зиёд буданд ва мо атрофи ин ҳолатҳо албатта каме ҳам бошад гуфта мегузарем, вале дар маҷмӯъ рӯзи душанбе дар барномаи дигар суҳбат хоҳем кард. Чаро Истаравшан боз ҳам мағлуб шуд дар дербии Суғд? Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Дар ҳақиқат, вақте ки сухан дар бораи бозии Истаравшан Хуҷанд меравад, якум дараҷа ин фарқ надорад, ки кадом даста дар кадом мавқеъ ҷойгир аст дар, яъне дар ҷадвали мусобиқа, онҳо қувваозмоӣ мекунанд ва яке бозиҳои беҳтаринро мехоҳанд нишон диҳанд, барои ин ки ин ҳама вақт як бозӣ, гӯем ки, таҳти фишор мегузорад. Барои ин ки Истаравшан муборизаи худро барои медалҳои чемпионат чемпионат, яъне медалҳои биринҷӣ мубориза кунад, ӯ бояд дар ин бозӣ ғалабаро ба даст биёвард. Ва дастаи Хуҷанд ҳам низ ҳамин тавр, ки агар мавқеи худро дар зинаи дуюм, яъне барои мубориза барои медалҳои нуқра, ӯ ҳам бояд ғалаба мекард, ки мавқеи худро бояд устувортар мекард. Ва мо шоҳиди ҳамин бозӣ шудем, ки Хуҷанд ғалаба кард. Ва дар ин бозӣ гӯем, ки агар аз 90 дақиқа 70 дақиқаш фақат мубориза ба тӯб буд. Дар майдон мубориза беҳад бисёр буд. Якум дараҷа ба хотире ки майдон ҳам, яъне на он қадар мусоид буд барои футболи хушрӯ нишон додан, барои ин ки фасли тирамоҳ аст ва алаф ҳам қоқ шуда истодааст. Ва яъне бинед, ки тӯб чӣ тавр, яъне дар майдон намеистад. Ва бозингарон ба ҳамин бисёртар таваҷҷӯҳ карданд, ки онҳо бояд идораи тӯбро ба худ мегирифтанд. Бар он қадар дар майдон бисёртар мубориза шуд ва хатогӣ, ки гӯем, ки яъне аз ҳолате ки ягон мушкилӣ надошт, ки дар мисол дар ҷаримагоҳ, яъне хатогӣ карданд ва онҳо, яъне ҳисобро мусовӣ карданд дар қисмати аввал. Агар ҳамин қисмати аввал ба фоидаи агар Истаравшан мегузашт, ман фикр дорам, ки бозӣ дар қисми дуюм тамоман дигар мешуд, бале. Хуб, ва Истаравшан имсол дар се бозӣ мағлуб шуд аз Хуҷанд. Яъне маълум мешавад, ки Хуҷанд омодагиаш хубтар аст ва нисбат ба Истаравшан ҳамин ҳоло пурқувват аст. Ҳамин тавр нест? Ин хелам гӯя мешавад, барои ин ки дастаи Хуҷанд, яъне аз аввали мавсим дастаи худро ба тайёрӣ ба Ҷоми Конфедератсияи Осиё тайёр дида буд ва онҳо дастаи худро ба ҳамин, гӯем ки, ба ҳамин тайёрӣ ба ҳамун ҷом онҳо пурқувваттар карда буданд. Истаравшан барои Ҷоми Конфедератсияи Осиё бозӣ накарда буд ва дар қисмати аввал дигар бозингарро, дар қисмати дуюм бо ҷалб карданд дигар бозингаронро. Яъне онҳо мақсад гузоштанд, ки дар соли оянда барои Ҷоми Конфедератсияи Осиё, мисол, барои мубориза бурдан ҷой ишғол кунанд. Ба ҳамин хотир ман фикр дорам, ки айни ҳол аз ҳисоби даста дастаи Хуҷанд нисбатан ба дастаи Истаравшан пурқувваттар ба ҳамин ҳоло. Хуб, бинандаои азизу арҷманд, мо ҳам имкон дорем ҳамин ҳоло баъд аз чанд лаҳза бо сармураббии тими Истаравшан Маҳмадҷон Ҳабибуллоев суҳбат анҷом диҳем. Эшон ҳам дастаро барои бозиҳо омода карда истоданд. Ҳоло ҳам шанс аз даст нарафтааст. Мубориза миёни Истаравшан, клуби марказии варзиш Артиш то лаҳзаҳои охир идома мекунад ва ҳатто фақат дар ин ҷо як дастаи дига боз ҳам ҳамроҳ шуд, дастаи Хатлон, бале, ки онҳо ба Истаравшан ҳозир холошон баробар шуд. бале бале Воқеан, ва ин се даста, ман фикр дорам, ки то охира муборизаро мебаранд. Бале, воқеан ҳам рақобат боз ҳам ҷолибтар мешавад дар идомаи бозиҳо. Клуби марказии варзиш Артиш баъд аз бозие, ки дар даври оянда баргузор мекунад, боз ба дидори Истаравшан меравад. Хуб, агар ҳоло Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев дар хати алоқа бошанд, мо метавонем бо он кас суҳбат кунем ва чанд суоле, ки дорем, аз сармураббии Истаравшан пурсон шавем. Алло, салому алайкум. Ваалайкум ассалом. Рӯзатон ба хайр бошад. Хуб, мо роҷеъ ба бозии дерби Суғд якчанд суол доштем аз шумо, ки чаро Истаравшан боз ҳам дар бозии сеюм аз Хуҷанд ба шикаст мувоҷеҳ шуд? Чӣ сабабҳо буданд, чӣ мушкилиҳо ва чӣ проблемаҳо дар ин бозӣ ба назари мураббӣ аён гардид? Пеш аз ҳама ман мехостам, ки бахшиши худро аз тамоми мухлисон, аз кулли мухлисон бахшиш пурсам барои як бозӣ. Умуман, мухлисон интизор буданд, ки даста ғалаба мекунад, ва қарибе ки тамоми шаб рӯзам ҳамроҳи мо буданд мухлисо. Лекин ман ҳаминро гуфтаниам ҳамчун сармураббӣ, ки даста ба ӯ дараҷае, ки бояд тайёр мешид, ба бозӣ тайёр набуд. Вақте ки мо бозии рафиқона бо дастаи Исхата гузарондем, мо умуман вазъияти бозигаронро дидем, ки дар ин вақти танаффус, ки бисёр як тӯлонӣ кашид, мо натонистем, ки ба ин бозӣ бозигаронро тайёр кунем. Ва умуман набудани Бахтиёр Қаландаров ҳам дар ҳамин бозиам як чиз худро ишон дод. Баъдан гуфтаниам, ки ман ҳамчун сармураббӣ аз бозии бозигарони худ умуман розӣ нестам. Умуман, ӯ нақшҳое, ки мо барои бозӣ кашида будем, дода будем, ва ӯ бозигарони худ ягон чизро иҷро накарданд. Лекин ман боз як чизи дигарро гуфтаниам: дар ҳар як баромади худ ман дар бораи доварон сухан мекунам ва то вақте ки дар Тоҷикистон кор мекунам, дар кадом дастае набошад, доваре ки хатогӣ мекунад, ман албатта хатогиро мегӯям. Баъди бохт мо дар тамоми сайтҳои интернетӣ норозигии мухлисонро мебинем. Ва умуман ман гуфтам, пеш аз ҳама мураббӣ барои бохт чи аст? Ҷавобгӯ аст. Ва албатта, чӣ хеле ки гуфтем, ман дар ин ҷо федератсиони футболро гунаҳгор карданӣ нестам, барои он ки бозиҳои дастаи ҷавонон буд. Лекин як таклиф доштам, баъди гузаштанам гӯем, ягон як фоидаам надорад ин суханои мо, лекин ҳамон бозӣ, ки дастаи ҷавонон дар Дубай кард, мо метавонистем, ки ҳамон бозиро дар ҳамин Тоҷикистон ташкил кунем. На бо ҳайати дастаи Ветнам бозӣ мекардам, балки бо легионерҳои дастҳое, ки дар дастҳои Тоҷикистон бозӣ мекунанд, легионерҳое, ки дастҳои Истиқлол доранд, дастҳои Равшан, дигар дастҳои Тоҷикистон. Лекин чунин танаффуси калон албатта ин зарари худшро расонд. Ва баъдан гуфтаниам, ки вақте ки даста дар назди худ вазифа мебонад, ки ба медалҳои чемпионат ноил гардад ё ки ба Ҷоми Африка роҳхат ёбад, ва чунин бозӣ ба ягон чиз мо насиб намегардем. Ман ба бозигарони худ дар чор бозӣ, ки монданиам, гуфтаниам: агар чунин бозӣ бошад, мо ҳеҷ вақт ӯ ғалабае, ки имрӯз мухлисони мо нигаҳдоранд, мо намерасем. Хуб, айбро шумо дар чӣ мебинед? Дар маҳорат надоштани бозингарон ё иҷро накардани тактика? Не, албатта, маҳорат доранд. Ҳар як бозингаре, ки дар ҳайати даста бозӣ мекунад, пеш аз ҳама ӯро мо аз рӯи маҳораташ даъват кардем ба даста. Лекин вақте ки бозингар ба бозӣ тайёр нест, дар 90 дақиқае, ки мо аз бозингар талаб мекунем, ӯ гуфтаҳое, ки мо пеш аз бозӣ, ӯ маслиҳатҳо, ӯ нақшҳое, ки мекашем, ҳамин бозингарро ишон дода натонистанд. Бале, хуб, барномарезӣ чи аст дар бозӣ дар пеш истода? Албатта, дар бозии пешистода, чӣ хеле ки баъди ин бохт мо ягон бозингарро ҷавоб надодем. Мо ҳоло дар шаҳри Истаравшан мебошем ва тайёрӣ барои бозии оянда бо дастаи Равшани Кӯлоб тайёрӣ дида шудаем. Ташаккур ба шумо, барор мехоҳем ва дастаи шумо. Умедворем, ки тим натиҷаҳои хуб ҳам ба даст меоварад. Сармураббии дастаи Истаравшан Маҳмадҷон Ҳабибуллоев буданд, ки ҳоло ба суолҳои мо посух гуфтанд. Ва яке аз сабабҳои, масалан, дастаҳо он қадар бозӣ хуб накардан, як моҳи танаффус эълон карданд. Хуб, ин ҳам сабаб дорад, зеро тими олимпии мо омодагӣ медиҳад ба бозиҳои интихобӣ. Дуруст, барое ки дар ҳақиқат вақте ки як моҳ дар чемпионати Тоҷикистон танаффус мешавад, ба дилхоҳ даста, яъне, таъсири худро нишон медиҳад. Бале, дар ин ҷо якум дараҷа маҳорати сармураббӣ аст, барои ки дар ҳамин вақт, яъне ки барое ки ҳамаи дастҳо дар як шароит қарор доштанд. Ва дар ин ҷо, яъне, аз маҳорати сармураббӣ, яъне Тамоми, мисол, ҳамун имкониятҳои мавҷуда бударо бояд истифода баранд ва дар як сатҳи зарурӣ бояд дастаро нигоҳ дошт. Ва мо дидем, ки дастаи, мисол, Истиқлол ғалабаро ба даст овард. Ба ин мураббиам, яъне, душвор буд, барои ин ки як моҳ, яъне, тим пурра, даста, ҳайат пурра набуд, барои ин ки аксарияти бозингарои Истиқлол дар ҳайати ҷавонон буд. Аз дастаи Истаравшанам дар ҳайати ҷавонон буд, дар дастаи Хуҷандам, аз дастаи Хатлонам низ дар ҳамонҷо буданд. Вақти дар ҳақиқат ин чиз душвор аст, барое ки вақти бозингар як моҳ бебозӣ аст, аз ҳамун, яъне, аз ҳамун мавқеъ, яъне, аз ҳамун, мисол, тайёрии ҷисмонӣ ки дорад ё ки тайёрӣ ки, мисол, ҳамун ритм ки ҳаст, аз ҳамун ритм берун мешавад. Ба ҳамин хотир камтарак душвортар аст. Дар ҳақиқат мо мураббиёро фаҳмида мешавад дар ин ҳолат. Лекин як чизи дигааш ки мо як бор дига гуфта мегузорам, ки ҳама дар як ҳолат қарор дошт. Бале, ва ҳамаи мураббиҳо ҳам эътироз карданд баъд аз рақобатҳое, ки ин чиз қабл аз бозӣ ҳам, ки ин чиз бисёр таъсири бад мерасонад ба ҳамон ритме, ки шумо болотар гуфтед. Мо чемпионатро барои чӣ мегузаронем? Якум савол. Чемпионатро, чемпионати Тоҷикистон ба ҳамин хотир аст, ки мақсади якум, ки пурра кардани ҳайати мунтахаб. Ба ҳамин хотир дар ҳамин ҷо мураббиёю сармураббиое, ки дар ҷавонон, дар тими ҷавонон ҳастанд, дар тими олимпӣ ҳастанд, дар тими, мисол, миллӣ ҳастанд, онҳо дар ҳамин чемпионат нигоҳ карда бозингар ҷудо мекунанд ба тими мунтахаб. Ва якум дараҷа ин дараҷаи дастаҳои мунтахаб аст. Ва ман фикр дорам, ки дилхоҳ мураббиро, ки дар ҳамин мавқеъ, яъне, таъин мекунанд, ман фикр дорам, онҳо ҳам ба ҳамин андеша, яъне, мақсади онҳо, ки, мисол, вақте ки Федератсияи футболи Тоҷикистон ба онҳо мақсад мегузорад, ки, мисол, аз гурӯҳ баромадан ба чемпионати Осиё, онҳо ҳам ҳам, яъне, нақшаи худро доранд, ки бо кӣ дар куҷо бозӣ кунанд ва дастаро чӣ хел омода кунанд, ки аз ҳамин вазифаи, яъне, ба пеш мондаанд иҷро кунанд. Бале, ба ҳар сурат як моҳ ин воқеан ҳам муддати хеле ҳам дароз аст. Мутаваҷҷеҳ шавед ба дигар чемпионатҳо, ки дар як ҳафта дусе бозӣ мегузаронанд ва ҳама аз рӯи тақвими бозиҳо ҷараён мегирад. Аммо, масалан, ҳоло шумо дуруст гуфтед, мураббиёнро фаҳмидан лозим аст, чунки шароите, ки баъзе дастаҳо доранд, бисёр нигаронкунанда аст ва баъзе футболбозон ба тамринҳо намераванд, танҳо дар рӯзи бозӣ пайдо мешаванд ва ба ҳайати даста номнавис мешаванд, ба бозӣ мебароянд. Ин чиз нодуруст аст. Барои чӣ ки фақат барои рӯзи бозӣ меояд? Ӯ қарордод дорад. Не, дуруст аст, аммо вақте маош намегирад бозингар, вақте маош намегирад, ин проблемаи клуб аст, барое ки маоши онро бояд битӣ. Фарқ надорад, вай барои маошро барои тамрин мегирад ё ки, мисол, барои чӣ мегирад, ӯ қарордод бояд иҷро шавад. Инҷо, дар инҷо ин проблема дар дигар тараф аст. Мо мегӯем, ки, яъне, тими мунтахаб ё ки, мисол, дар ин ҷо мо Тоҷикистонро муаррифӣ карда истодаем. Мисол, як даста, агар, мисол, дастаи Истиқлол, ки чун агар дар давраи пеш мо дида будем, ки онҳо дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё вақте бозӣ мекарданд, фақат бозиҳои Истиқлол ба таъхир гузошта шуда буд. Бале, дигар дастҳо бозии худро мекарданд. Ва вақте ки Истиқлол омад, баргашт, бозии онҳо 2 рӯз пас ба сеюм рӯз бозӣ буд. Сармураббии Истиқлол чӣ мегуфт? Ки мо дар як шароити ногувор қарор дорем, ки мо, мисол, ҷисмонан тайёр шида наметавонем аз ду ба сеюм рӯз, рӯзи бозӣ. Ва онҳо маҷбур буданд, ки мавқеъ гузоштагӣ бозиро бояд ба анҷом расонанд. Дар ҳамун ҳолат, дар ҳақиқат, Истиқлол дар як ҳолати, гӯем ки, баробар қарор надошт. Танҳо барои Истиқлол душвор буд, ки дар онҳо дар ҳақиқат аз дуюм ба сеюм рӯз бозӣ мекарданд. Ва айни ҳол барои ҳамаи дастаҳо як вақт аст, яъне онҳо фурсат барои ҳама як хел аст. Мисол, дастаи Хатлон, он ғалабаро ба даст овард. Мумкин ки агар сармураббиро агар пурсон шавем, фикри ақида ӯ дигар бошад. Вақте ки даста мағлуб мешавад, дар ҳақиқат фикри ақидааш дигар аст. Ва дастаро як бори дигар мегӯем, ки ҳам роҳбарият, ҳам сармураббӣ, яъне, дар як моҳ дар як ҳолати зарурӣ нигоҳ доштан хеле душвор аст, хеле душвор аст. Дар ин ҷо гуфта ҳастам, ки бояд бо суҳбат бо роҳбарият бояд мешуд, ки мисол яке ягон бозиҳои рафиқона, мисол, наздик аст, сафар мекарданд ё ки бисёртар рафиқона мегузаронданд, лекин тимро дар якҷоягӣ бояд нигоҳ медошт. Бале, хуб, ташаккури зиёд. Атрофи ин боз мо метавонем баргардем, ки чӣ гуна ҳолатҳо буд. Воқеан ҳам мушкил аст, вақте, масалан, як даста омодагӣ мегирад ба бозиҳои байналмилалӣ. Ин дуруст аст. Масалан, сармураббии Истаравшан гуфт, ки мешуд, ки дар Тоҷикистон, масалан, тими Олимпӣ тайёрӣ медид. Хуб, ин боз мавзӯъҳои дигар ҳастанд, ин мавзӯъҳои дигар ҳастанд, чунки, албатта, таҷрибае, ки дар сатҳи байналмилалӣ касб мекунӣ, куллан тафовут дорад. Хуб, ин чизҳои дигар ҳастанд. Хуб, мегузарем ба идомаи барнома, дӯстони арҷманд. Албатта, рақобати дастаҳои Хатлон ва Эсхат ҳам яке аз бозиҳои ҷолиби давр буд ва Хатлон тавонист ғалабаи худро ба даст оварда ва ин ҳам бо голҳои задаи Соҳибон Афғонов ва тими ва ҳамчунин Парвиз Боқӣ Охунов. Хуб, тими Эсхата ба бохтҳои пайҳами худ рӯбарӯ шуда истодааст, вале даста ҳамон ғалабаҳое, ки ҳамон натиҷаҳое, ки марҳилаи аввали чемпионат ба даст оварда буд, ҳамонро ҳам барои худ кифоя медонад. Ва ҳоло даста воқеан ҳам маълум аст, ки аз чемпионат, яъне, барои афтиданаш он қадар чиз нест. Бале, барои ин ки дастое, ки дар қафо буданд, онҳо ғалаба карда истоданд ва ба тими ҳам Эсхата, ҳам Равшани Кӯлоб, яъне, қариб омада истода буданд ва Равшани Кӯлоб, яъне, бозиро ғалаба кард, дастари Эсхата мағлуб шуд. Ва дар ин ҷо камтарак нигаронкунанда аст. Агар дастаи Эсхата ақаллан ягон бозии боқимондаро агар ғалабаро ба даст наёрад, онҳо метавонанд, ки дар ҳамун рӯйхати аутсайдерҳо ворид шавад ва метавонад, ки Лигаи Олиро тарк кунад. Ба ҳамин хотир онҳо бояд, ман фикр дорам, ки ягон бозиро бояд ғалаба кунанд, ки дар Лигаи Олӣ мавқеи худро нигоҳ доранд. Бале, хуб, Хатлон, ки яке аз дастаҳое аст дар мавсими имсола, ки ҳамеша ба вазъи молиявӣ рӯбарӯ аст. Воқеан ҳам вазъи ин дастаро агар бигӯем, воқеан ҳам тасаввур кардани вазъи дастаи Хатлон ногузир аст, чунки даста ба бозиҳо қариб ки он қадар пурра тайёрӣ намебинад, чунки мо болотар гуфта гузаштем, вазъи даста бисёр нигаронкунанда аст, вале натиҷаҳо бисёр ҳам хуб ба даст меоянд дар мавсими имсола. Ин аз чӣ дарак медиҳад? Аслин Ҳабибуллоев ва ситоди мураббиёнаш хубтар кор мекунанд дар ин самт ё, масалан, маҳорати бозингарон хеле баланд аст? Дар ин ҷо бинед, ҳайати асосии дастаи Хатлон аксарияти ҷавонон аст. Ва онҳо дар барномаи қаблия мо гуфта будем, ки онҳо, ба фикрам, дар пеши худ мақсад гузоштанд, ки дар чемпионат бояд бозии хуб нишон диҳӣ, ки дигар мураббиҳо бинанд соли оянда, ки дастое, ки шароитошон хуб аст, моро ба ҳамон даста таклиф кунанд. Имрӯз мо дар чемпионати Тоҷикистон дар дигар дастаҳо мебинем, ки дастпарварони дастаи Хатлон бисёр бозӣ мекунанд. Яъне, дар дастаи Истаравшан ҳам онҳо ҳастанд, дар дастаи Хуҷанд ҳам низ ҳастанд. Истиқлол ҳам. Истиқлол ҳам ҳаст. Ба ҳамин хотир ман фикр дорам, ки дастаи Хатлон мумкин ки ҳамин гуна мақсад гузоштааст ва агар шароити молиявӣ хуб дошта бошад, дастаи Хатлон мубориза барои медалҳои тилло мебарад. Бале, воқеан ҳам, чунки дар солҳои пеш дастаи Хатлон, ки дар гузашта Вахш буд, яке аз дастаи пештоз дар чемпионати мамлакат ба ҳисоб мерафт. Ва биёед, гӯш меандозем ба андешаи сармураббии дастаи Хатлон Аслиддин Ҳабибуллоев ва сармураббии дастаи Эсхата Ҳамид Каримов. Аввал мехостам мухлисони дастаи Хатлонро бо ғалабаи навбатӣ табрик кунам. Инчунин аз фурсати сурат тамоми мухлисои Тоҷикистонро, ки дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон роҳ гирифтан ба бозиҳои ниҳоии Ҷоми Осиё. Ва бояд инро қайд кунам, ки имрӯз бозӣ, фикр мекунам, қадар бозии дилгиркунанда буд, чунки яке аз сабабҳои асосие, ки дар таваффуқи якмоҳа, ки дар байни чемпионат ба вуқӯъ омад, ҳамун, фикр мекунам, таъсири худро расонд. Ва он бозие, ки мо бозие, ки аз шогирдон мехостем, мутаассифона, ҳамонро дида натавонистем. Ҳамагӣ қисми 15 дақиқаи қисми аввал бозии хуб нишон доданд ва баъд назорати тӯбро пурра ба дасти меҳмонон супурданд. Ва қисми дуюми бозӣ ҳаракат карданд, бисёр хубтар лаҳзаҳои голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале бисёр вақт саросима мешуданд ва аз лаҳзаҳои хуби голзанӣ ба хуб Истифода карда натонистанд. Бояд ногуфта ки дастаи Эсхат ҳам ду-се лаҳзаи хуби голзанӣ доштанд. Дарвозабон як лаҳза аз дарвоза аз гол эмин дошт ва як лаҳзаи дигар тӯб ба тури дарвоза бархӯрд. Дар қисмати дуюм ман умед доштам, ки Нуриддин Ҳамруқулов гол ба самба мерасонад ва дар баъди қисми аввал мо дар ҳайати даста камтар тағйирот ба вуқӯъ овардем. Ҷон Гатенро аз хати миёнаи нимҳоя ба пеш пардохтем ба умеди он ки дар пеш каме ҳамлаҳоро пурқувваттар мекунад, вале мутаассифона имрӯз низ аз тарафи ӯ дар хати ҳуҷум ягон манфиати хубӣ ба даста нарасид. Ну, после месячного перерыва вот, опять возобновился чемпионат нашей страны. Вот, сегодня мы играли с командой «Хатлон». Пользуясь случаем, хочу поздравить команду «Хатлон» с победой. Вот. И месяц не знали, кто как готовится, где были спарринги. Ну, сегодня вот нам показалось, что игра наша показала, что есть проблемы нашей игры в защите, есть в полузащите. Вот. Ну, над этим будем работать. Вот. Сейчас плотный график у нас. Вот. Как бы время на раскачку нет. Был месяц перерыва, вот сейчас уже давайте, давайте играть. 6 на кубок играем, 10 опять уже чемпионат. Вот будем смотреть, будем готовиться. Конечно, каждая команда хочет выиграть, вот, но, к сожалению, мы играли сегодня на выезде. Вот. Ну, были моменты, вот. Команда «Хатлон» использовала свои моменты, мы, к сожалению, не смогли. Хуб, Эсхат новобаста аз бохт дар рӯзҳои истироҳат бозии худро ва махсусан ҳамин рӯз бозии худро дар даври нимниҳоии Ҷоми Тоҷикистон бо Истиқлол баргузор мекунад. Ин бозӣ мустақиман манзури бинандаҳо хоҳад шуд. Ба Эсхата ва Истиқлолам барор мехоҳем, чунки бозӣ аввал аст ва дастаи ғолиб дар ин ҷуфт ба финали Ҷоми Тоҷикистон роҳхат мегиранд. Хуб, Равшан ва Файзканд дар як фазои боронӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бо ҳам рақобат карданд. Бозӣ хеле ҳам мушкил, чунки мураббиён ҳам қайд карданд, ки дар борон дар ҳамин майдон бозӣ кардан бениҳоят душвор аст. Хуб, мушкили асосӣ ҳоло дар ҳамин фасли тирамо ин хубтар намудани майдонҳо аст. Масалан, бубинед, ки шумо гуфтед, майдонҳо зард мешаванд ва албатта ин бо гузашти фасл ва нарасидани мутахассисон барои омода кардани майдон ҳам таъсири бадро мерасонад. Хуб, дар ин ҳолат чӣ гуфта метавонад? Оё майдони дастаи Кӯлоб, дастаи Равшан омода буд барои ин бозӣ ё чизи дигар? Борон маълум кард, ки варзишгоҳ умуман омода нест, сабзаи майдон. Дар ҳақиқат фасли тирамоҳ аст ва дар шароити на он қадар хуб онҳо бозӣ карданд ва ин футбол аст ва тамоми буду ҳаво, яъне бояд тайёр бояд бошад бозингар. Яъне мо низ ҳамчун дар вақте ки бозӣ мекардем, мо дар аз ин ҳам шароитҳои бад бозӣ мекардем ва ин чиз, ин футбол аст. Дар ин ҷо ягон, гӯем ки, ягон чизи маҳкам нест дар болои майдон, дар фазои кушода аст ва ҳар ду, яъне дастаҳо дар як шароит қарор доранд ва дар ин ҷо, яъне боз як бори дига мегӯем, ки дар ин ҷо роли калонро сармураббӣ мебозад, барои ин ки дар ин ҷо тактикаи бозӣ тамоман тағйир меёбад, ки бояд ба бозингарон, яъне бояд фаҳмонда шавад, ки дар ҳамин ҳолат онҳо бояд чӣ кор кард. Ва ман фикр дорам, ки дар ин ҷо хатогие ки, мисол, хатогие ки дар ин ҷо ҳозир дарвозабон анҷом дод, яъне бинед, ки дар як ҳолате ки ягон вай набуд, ки мисол Равшани Кӯлоб голро зад ва ғалабаро ба даст овард. Якум голро ҳам ҳамин тавр аст. Бинед, ки аз кадом минтақа, кадом масофа зарба зада мешавад ва дар ин ҳолат, дар ҳамин ҳолати нигаронкунандае ки майдон аст, дастаи Файзканд ҳолатҳои голзанӣ беҳад бисёр дошт ва дарвозабони дастаи Равшани Кӯлоб, яъне дарвозаи худро аз гол эмин дошт. Ман фикр дорам, ин футбол аст ва онҳо муборизаро барои нигоҳ доштани мавқеи худро дар Лигаи олӣ ҳар дуи дастаҳо ва пас аз ғалабаи Равшани Кӯлоб, Равшани Кӯлоб мавқеи худро устувортар кард, яъне барои нигоҳ доштани дар Лигаи олӣ. Дастаи Файзканд каму беш, яъне қафо монд. Қафо монд ва Ман фикр дорам, ки бозӣ, ки дар пеш меояд, дар ҳамин ҷо ҳал мешавад. Бале, хуб, биёед, гӯш меандозем ба андешаи сармураббии ҳар ду даста, ки роҷеъ ба ин рақобат чӣ баён карданд. Игра хорошая была, игра, немножко погода испортила игру, значит, видели поле, какое, не позволяло показывать футбол, который соответствовал бы, например, уровню команд. Ну, хорошая игра, команда «Равшан» с победой. Наша команда, будем биться до конца, шансы есть, поэтому, я думаю, будем биться до конца. Ҳар ду дастаҳо ба холҳои муҳим дар кор буд. Ин се холе, ки имрӯза ки ба даст меовард ва ба мустаҳкам кардани ҷадвалда дар ин ҷадвали имрӯза ҳам барои ҳамин се ин бозӣ ҳар ду команда дастаҳо як хел намуд доштанд. Бозӣ чӣ хеле гӯем, ки мушкилтар буд, ҳаво ки бо камтар борон вазминтар буд. Чӣ хеле ки бо мегӯем, ки мо ғалаба кардем, ин се холи муҳим, ки мо дар имсола мо дар ҷадвал мустаҳкам шудем. Хуб, воқеан ҳам мушкил буд дар ин фазо бозӣ кардан ҳам барои дастаи Равшан ва ҳам барои дастаи Файзканд. Хуб, як бозии дигар, ки мо натавонистем онро барои бинандаҳо намоиш бидиҳем, ин дидори дастаҳои Кӯктош ва Душанбе буд. Кӯктош бо ҳисоби 3-1 ғалаба кард. Ду дастаи аутсайдер байни ҳам бозӣ карданд. Хуб, сарусадоҳо дар мавриди ин бозӣ ҳам зиёдтар буд, эътирози ситоди мураббиёни дастаи Душанбе, вале атрофи маҳз ҳамин рақобат мо пурратар ва васеътар, ки он ҷо чӣ гап шуд ва чӣ ҳодисаҳо буд, рӯзи душанбе дар барномаи алоҳида ҳам суҳбат анҷом медиҳем. Хуб, шумо шоҳиди ҳамин рақобат будед, дар майдон қарор доштед. Чӣ гуна бозиро дидед ва барои бинандаҳо мехостем шарҳ бидиҳед? Дар аввал ман фикр кардам, ки як бозии ҷолиби диданӣ мегузорад. Ман хаёл кардам, ки рақобати пуршиддат мешавад. Дар гӯем, ки дар 10 дақиқаи аввал ҳамин хелам буд, бозӣ баробар буд ва оҳиста оҳиста дастаи Кӯктош, яъне, бартариро ба даст гирифт ва дар онҳо дида мешуд, ки онҳо бисёртар ғалабаро мехостанд ба даст биёранд ва кӯшиши зиёд мекарданд. Онҳо як тим шуда, якҷо шуда, маълум аст, ки тим як шуда истодааст ва яке чизе ки ҳаст, онҳо муттаҳид шудаанд ва дастаҷамона, ки хатое ки пеш мо аҳамият медодем, ки вақте ки ягон бозингар хато мешуд, ки ба ӯ, мисол, суханҳои қабеҳ мегуфтанд, онҳо қаҳр мекарданд ва гурӯҳ ба гурӯҳ тақсим мешуданд. Дар ин ҷо дигар хел буд ва тим дар якҷоягӣ бозӣ карданд ва ҳолатҳои голзанӣ беҳад бисёр доштанд. Ва ман фикр дорам, ки онҳо дар ҳақиқат, вақте ки 3-1 ғалаба карданд, мумкин ки ҳисоб, агар ҳолатҳои голзаниро агар истифода мебурд Кӯктош, мумкин ки ҳисоб бо бузургтар мешуд, мумкин ки шаш ва ҳафта мешуд, ки дарвозабони дастаи Душанбе бояд як маҳорати хуб нишон дод ва бисёри ҳолатҳои, мисол, голзаниро бартараф кард. Бале, хуб, ташаккури зиёд. Ва Кӯктош ҳам дар ҳоле ғалаба кард, ки вазъаш дар ҷадвали мусобиқа хеле нигаронкунанда аст. Ҳоло ба ҷадвал ҳам баъдан мутаваҷҷеҳ мешавем ва биёед, роҷеъ ба беҳтаринҳои даври 24-уми чемпионати мамлакат суҳбат мекунем, ки умуман дар ин давр беҳтаринҳо хеле ҳам зиёд буданд, вале мо 11 нафари онро аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш ба ҳайати рамзии давр шомил кардем. Хуб, Ахмедов, дарвозабони дастаи Равшан, беҳтарин дарвозабони давр шуд. Дар хати дифоъ Саидшо Бузуров, Андрей Мишенко, Холмурод Назаров ва Манучер Сафаров аз дастаҳои Истиқлолу Кӯктошу Хатлон қарор гирифтанд. Дар маркази майдон Муҳаммадшариф Саидхоҷа аз Равшан, Кароматулло Саидов аз Хуҷанд, Риёта Нома аз Истиқлол, Сормон Афғонов аз тими Хатлон мавқеъ гирифтанд. Дар хати ҳамла бошад, ду нафар ҳамлагар, инҳо Азизбек Султонов ва Онана Кингслей аз тими Равшан қарор гирифтанд. Инҳо бозингароне буданд, ки ғалабаи тими худро хеле ҳам хуб таъмин карданд. Рустам Хоҷаев беҳтарин мураббии давр интихоб шуд. Ба андешаи шумо, дар мавриди мураббиёни беҳтарини ин давр ман мехостам фикри худро баён кунед. Киҳо ҳам дар ин давр натиҷаи хуб нишон дода тавонистанд ва метавонистанд мураббии беҳтарини давр аз рӯи фарзияи барномаи мо шомил шаванд? Метавонист сармураббии дастаи Равшани Кӯлоб Наҷмиддин Толибов, ки холҳои гаронарзишро ба даст овард дар як ҳолати ногувор, яъне ки дар як ҳолати вазбин. Дар метавонист дар ин ҷо Аслиддин Ҳабибуллоев, ки ӯ ҳам яке аз Бозиҳои вазбин гӯя мешавад, ки мавқеи худро барои муборизаи барои медалҳои биринҷӣ, яъне, устувор кард. Дар ин ҷо ёрдамчии сармураббӣ, ки сармураббии дастаи Истиқлол набуд, дастаро Алишер Тухтаев роҳбарӣ кард ва метавонист, ки дар ин ҷо Алишер Тухтаев ҳам, яъне, ҷои худро гирад дар инҷа сармураббӣ. Лекин бозие ки марказӣ буд, бозие ки дерби буд, бозие ки мубориза ҳам барои медалҳои биринҷӣ, ҳам барои медалҳои нуқра, яъне, мубориза бурданд ва дар ин мубориза Рустам Хоҷаев ғолиб омад. Ба ҳамин хотир имрӯз беҳтарин мураббӣ дар ҳамин давр ҳисоб меравад. Хуб, ҳайати рамзии мо ҳам тавассути тарҳи 4-4-2 аст. Бинандаҳои азиз, беҳтарин бозингарон дар ин давр шомил шуданд. Ман фикр мекунам, арзанда ҳам ҳастанд. Хуб, дар мавриди интихоби беҳтарин бозингар ҳам мо он қадар мушкилӣ накашидем. Беҳтарин бозингар насиби ним муҳофизатгари ҷопонии Истиқлол Риёта Нома шуд. Ду партоби головар ва як гол дар ҳисоби ӯ сабт шуд, ки беҳтарин бозингари ҳамин рақобат ҳам дониста мешавад. Дар мавриди Риёта Нома ман мехостам фикри худро, фикри шуморо бифаҳмам. Бозингаре, ки дар асл дар оғози мавсим чандон хуб ҳунарнамоӣ намекард ва яку якбора ҳоло ба як фигураи асосӣ дар Истиқлол табдил ёфтааст. Ман пурсон мешудам ҳамин чизро аз мураббиён, аз бозингарон ва аз духтури даста, ки барои чӣ ба даста ҳамин легионери ҷопониро даъват кардем ва легионер, мисол, кам бозӣ кардааст. Азе ки кам бозӣ мекард, маҳорати ӯ дар майдон маълум буд ва ман пурсон мешудам ҳамин чизро. Ва духтури даста гуфт, ки ӯ, яъне, лат бардоштааст ва ба бозӣ 100% тайёр нест, яъне метавонад 20 дақиқа, 25 дақиқа, мисол, бозиро дар бозӣ ширкат варзад. Ва ман фикр дорам, ки ҳамин як моҳе ки танаффус буд, ӯ, ба фикрам, барқарор шуд ва яке аз бозиҳои беҳтарини худро дар ҳамин бозӣ нишон дод. Дар ҳақиқат, яъне, дар маркази майдон бисёр корҳоро анҷом дод, бисёр корҳо ба фоидаи дастаи худ. Бале, хуб, дӯстони азиз, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба голзанҳои мавсими имсола. То ҳамин давр Дилшод Бозоров аз Хуҷанд ҳамоно садрнишин аст. Рустам Соиров, Манучер Ҷалилов аз Истиқлол баъдан қарор гирифтанд. Илҳом Баротов аз тими Истаравшан. Қариб чанд давр мешавад, ки рӯйхати нишонзанҳо таъхир намеёбад, ҳамон гунае ки буд, ҳамон гуна истодааст. Бале, шумо як бор назар кунед, ки се нафари онҳо, яъне Бозоров, Соиров, Ҷалилов, дар даври охир бозӣ накарданд. Онҳо аз ҳисоби кортҳои зиёд доштанашон, яъне, бозиро дар бозӣ набуданд. Танҳо Баротов бозӣ кард, шонси, мисол, голзанӣ дошт ва метавонист, ки, яъне, дар рӯйхат боло садрнишин шавад, лекин мутаассифона аз фурсатҳои муносиб истифода бурда натавонист. Ҳолатҳои голзанӣ хуб дошт. Дар ҳамон ҳолат, яъне, ман гуфтанӣ будам ва фаромӯш кардам, ки дар вақте ки ҳисоб 2-1 буд, дар лаҳзаи охирин, дар лаҳзаи охирин, ки гӯем, ки ман фикр кардам, ки ӯ гол аст, вақте ки як партофти хуб мешавад, ман хато накунам, Манучер Ахмедов ба дарвоза тӯбро ворид намекард, намерасонад ва худашро, ба фикрам, аз ҳамин фурсат ҳайрон шуд ва бисёр хафа шуд. Ва ман фикр дорам, ки ӯ бисёр ин ҳолате ки гол назад, ин ҳолатро оли бисёр, яъне, дар майнаи сар бисёр тоб метиҳад ва ҷой мегирад ва бисёр ба ҳамин ҳолат, яъне, пеши назар меояд. Ва вақте ки ҳамон партофро ман дидам, ки ман гуфтам, тамом, бозӣ 2-2 тамом мешавад, ки мутаассифона туп вориди дарвоза нашуд. Бале, хуб, дӯстои азиз, дар ҷадвали мусобиқа ҳамин ҳоло дастаи Истиқлол бо тафовути 10 имтиёз нисбат ба ҳарифони худ пешсаф аст, бахусусан дастаи Хуҷанд. Клуби марказии варзиш Артиш новобаста аз бохт дар зинаи сеюм қарор дорад. Истаравшан ва Хатлон имтиёзҳои якхела доранд. Рақобат ҳам миёни ин дастаҳо ҷараён хоҳад гирифт. Равшан дар зинаи шашум, Исхата дар зинаи ҳафтум, Кӯктош, Файзканд, Душанбе ҳамоно барои боқӣ мондан дар Лигаи Олӣ рақобатҳоро идома хоҳанд дод ва аз эҳтимол дур нест, ки барои Исхата ҳам хавфу хатар эҷод шавад, чунки Исхата айни ҳол бо тафовути ҳафт имтиёз аз тими Файзканд ва бо тафовути чор имтиёз аз тими Кӯктош болотар меистад. Хуб, дар даври 25-уми чемпионати мамлакат як чанд бозиҳо баргузор мешавад, вале хотиррасон мекунем, ки рӯзҳои истироҳат бозиҳои даври ниҳоии Ҷоми Тоҷикистон баргузор мешаванд. Ду бозии муҳим: Истиқлол бо Эсхата, Хуҷанд бо Равшан ва марҳилаи роҳ ёфтан ба финали Ҷоми Тоҷикистон аст. Дар даври 25-ум рӯзҳои 19-ум, 20-ум ва 21-ум бозиҳои муҳим баргузор хоҳанд шуд. Файзканд бо Куктош, Эсхата бо Истаравшан, клуби марказии варзиш Артиш бо Хатлон, Хуҷанд бо Равшан, Душанбе бо Истиқлол бозиҳои худро баргузор хоҳанд кард. Вале шояд дар идомаи рақобатҳо, яъне дар идомаи ҳафта, шояд бозиҳои даври 23-юм, ки мавқуф гузошта буданд, баргузор шаванд. Ин ҳам аз эҳтимол дур нест. Ба ҳар сурат, аз ҷониби Лигаи миллии футболи Тоҷикистон ҳам мо, яъне, дар тамос хоҳем буд, ки оё ин бозиҳо кадом вақт баргузор мешаванд ва баргузор намешаванд. Хуб, аз ширкататон дар барномаи 90 дақиқа изҳори сипос мекунем. Субҳон Хоҷамов буданд, коршиноси футбол, ки чун ҳамеша дар барномаи мо роҷеъ ба бозиҳои муҳими Лигаи олии мамлакат фикру андешаи худро баён мекунанд. Ва рӯзи душанбе ҳатман дар ин студия бармегардем ва роҷеъ ба ду бозии муҳими Ҷоми Тоҷикистон ҳарф мезанем ва ҳамчунин чанд проблемаҳое, ки болотар мо ишора кардем, дар барнома гуфта мегузарем. То барномаҳои дигар сиҳатманду пирӯз бошед.